Сказаш му калон шидем, дига шид раҳимо, дига шид зиндагиву паньяткаву ҳамраҳимо. Дига насиба бармегарда ё не надора фарқ надора кадом форма мода дай ба кадом нарх. Озия робай ҳаёт да даст мекашим борма, репинам не главни успех ки намозима корма. Расид вақте ба кала гирем рафтани сину сола, расид вақте фарқ кунем ҳарома ҳам ҳалола. Шонай мода рафт дига репо неста мошино, навбати тавба расид барои гуноҳҳо ё шимон. Растоҳои наметона ранги репои аввал нависа, неки реп барои ма уже да ҷои аввал наместа. Ма метонистам па жизни хонда бесам лирика, неки шона минем нест Тоҷикистон Америка. Ма барои ки ракибдам уже ба хидмедону, ма уже 80% шабоз 20% шону, шони бивши якм ҷои ҳар ҳафта реп ҳафта шони уже беаруса. Шоне ҷуру ошратам ада ҳаёт просто ном бадам, тамом набудам ҳичи. Ячда барои фид, ячда барои номи бивши, яч барои суратам да афиша и концертиш, яч барои суми сайт, барои ужин на обедиш. Ҷура ҳеҷ вақт намегира ҷой, акабу додара худ довериятиш ки ни семья падару модара. Кентои ма кен набудам, шогирдом шогирд набудам, уво кенте шогирдои шону ма шаҳбоз будам. И ҳаёт пастӣ доштай баландӣ, и ҳаёт зиқӣ доштай хирсандӣ. Дар баландиш намешноси да гирдат марда номарда, пасти шамоли аст тоза мекунам усрои барта. ҳаётай мо бародар гирифт ғам дод ба модармон, шабоз пой модар меҷиқид шон дар пушти дармон. Экентои шабоз ҳамун шонем сия чива намегирем дафша имрӯзу да пастияй ма агар да кӯҳ шамол мебинем. Ну, в общем, нам хеле темаи бародаро, хай давоми темаи шумо маълум нест. Кентои ма кент набудян, во то што кентои ма кен набудан, шогирдом шогирд набудан, во кент шогирдои шону ма шабозам. И гап як одам да фақат дахл надора ему байни раперо MB да дахл надора. Сагарача натури пацан бигем вручат каге, натури пацан бигем да ҳаёт да бари ма истод, чӣ қадар бо санҷидем, чӣ қадар чора тоқат кард, қатим истод. В общем MB брачка респект да, ай пеш батл дори барори корт да хонем, хотям гапора ай пешам гуфтагитмо боя боз дига ина удачи братанчик. Ба кстати бо канали MB ра ма мемонам, да ҳами ссилка канали MB метонем подписатсия кунен ҳама каса VIP TG. Пацанакам ҳаракатош нағза MB рам, бад чӣ гуфтаним. Хай в общем в дальнейшем мебинем чӣ гап меша, чӣ гап намеша. Ҳама каса раҳмат касои да ки қати мо монда киян, қати шумо бошонем си да канали Шон TG. Инстаграм да метонен подписатсия кунен Шон TG, Shon.tg да Инстаграм, паблик чат Шон TG да Viber паблик да поиск кутед. Мақсад навигариё ба кадом роҳе ки шумо да осонай ба ҳам роҳ дастрас мекунед. Ма дар таи канал пацанора каналшона мемонам ба Фикри Т, то есть канали Фикри Т. Дар таи видео канали MB ссилкаша мемонам, дар таи YouTube метонем подписатсия кунед. Ёшам ҳаракат кестан мебинам нормални ҷамидеся пацанак барори кориш мегем, ҳама каса подписатсия мекунем. Баъд бо репи чи замонай пакаш дод да YouTube кам шидестай, мақсад репи ғарибӣ с кашкаш бисёр шидестай. Барои ҳамиқа мебинем бародаро кадоме ки апроста бисёр чӣ бигира, овози бисёр бигира да апрос, аму темара мо клип мекунем. Обод бошем.